салом дӯстони азиз, дирӯз якчанд бозии муҳим баргузор шуд. Дастои беҳтарини Аврупо бозӣ карданд ва имрӯз мо онҳоро муҳокима мекунем. Мо ҳолатҳои асосии лаҳзаҳои баҳсбарангез ва натиҷаҳои муҳимро баррасӣ мекунем. Аммо агар фақат муҳокимаи бозӣ барои шумо кифоя нест, пас ҳатман ба канали телеграми ман обуна шавед. Дирӯз ман аллакай дар телеграм эфири бозиҳои Реал Мадрид Осасуна ва Бавария Байерро нишон дода будам. Имрӯз давоми бозиҳо. Ман дар телеграм эфири бозии Ливерпул бар зидди Вулверхэмптон ва Тоттенхэм бар зидди Манчестер Юнайтедро нишон медиҳам. Ҳамин тавр обуна шавед, бозиҳоро бо сифати баланд тамошо кунед ва бо дигар мухлисон муҳокима намоед. Ссилкаи телеграм канал дар описания ва комментарияи ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз гӯшнед, мо бошем сар мекунем. Арсенал боз як ғалабаи муҳим гирифт. Дар бозии 25-уми апрел дастаи Микел Артета дар меҳмонии Лестерро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард ва ин ҳама ба шарофати ду голи Микел Мерино шуд. Ин ғалаба силсилаи мағлубнашавии Арсеналро то 15 бозӣ дар апрел дароз кард ки чунин натиҷа бори охир соли 2011 буд, вақте ки Арсен Венгер сармураббӣ буд. Аз 2 ноябр вақте ки Арсенал аз Ньюкасл 0-1 мағлуб шуд, даста 10 ғалаба ва 5 мусовӣ ба даст овард. Аммо Лестер боз як бохти нав гирифт. Руд ва Нистерлой ки дастаро декабри соли 2024 ба дасти худ гирифт, аз 12 бозӣ танҳо 2 ғалаба ба даст овардааст. Бар Вестхэм 3-1 ва Тоттенхэм 2-1. Ҳоло бошад Лестер бо 17 хол дар ҷои 18 қарор дорад ки маънои онро дорад ки онҳо дар хатари поин рафтан ба чемпионшип ҳастанд. Бозӣ он қадар осон набуд. Лестер то охир мубориза бурд, аммо дар ниҳоят фарқи сатҳи бозингарон кори худро кард ва Арсенал 3 холи муҳим гирифт. Арсенал бо 3 хол гирифт, аммо агар танҳо ба натиҷа нигоҳ кунем, дуруст намешавад. Микел Мерино беҳтарин бозингар, ин ҷои шубҳа нест. Вай ба майдон баромада 2 гол зад ва ғалабаро таъмин кард. Аммо агар бозиро пурра таҳлил кунем, бозингари хатарноки асосӣ Итан Нванери буд. Ӯ ягона касе буд ки дар ҳамла чизе эҷод мекард. Ҳамаи лаҳзаҳои хатарнок аз ӯ сар мезаданд. Агар ӯ ҳамин хел давом диҳад, бояд бештар дар майдон бошад. Савол ба Эдегор ки капитани даста аст. Ӯ дар куҷост вақте ки бозӣ чунин мураккаб мешавад? Ҳозир вақти он расидааст ки бештар масъулиятро бар дӯш гирад ва даставал бошанд, на танҳо ба майдон барояд. Стерлинг ҳоло ин як проблема аст, на бозингар. ӯ таҷрибаи номуваффақи комил шуд, ҳеҷ кор карда наметавонад. ҳатто туб аз пояш бармегардад мисли девор. ҳоло беҳтар мебуд ки ба ҷавонони академия имконият диҳанд, на ин ки бо Стерлинг бозӣ кунанд ва вақтро беҳуда сарф намоянд. Арсенал ҳамаи кӯшишро кард, аммо бе кӯмаки роҳбарият онҳо ба пеш намераванд. Онҳо ҳеҷ гуна бозингари нав дар трансфери зимистона нагирифтанд, дар ҳоле ки ба ҳамла ҳадди ақал 1 ё 2 бозингари нав лозим буд. ҳоло онҳо маҷбур шуданд ки Киран Тирниро ҳамчун ҳамлагар истифода баранд, ҳолон ки ӯ дар мавқеи худ ҳам вақт намегирифт. Фишор ба Ван Нистерлой рӯз то рӯз зиёд мешавад. Агар даста холгириро сар накунад, вазъият барои ӯ бозам бадтар мешавад. Лестер ҳоло дар хатари поин рафтан ба лигаи поёнӣ қарор дорад ва агар онҳо чизеро дигар накунанд, аз АПЛ хориҷ мешаванд. Аммо Арсенал кори худро анҷом дод. 3 холи муҳими дигар ба даст овард. Ҳозир асосӣ ин аст ки бозиро дар ҳамин сатҳ нигоҳ доранд ва бо тамоми қувва барои қаҳрамонӣ мубориза баранд. Агар онҳо ба таври мӯъҷизавӣ чемпиони лига шаванд, ин як муваффақияти таърихӣ хоҳад буд. Манчестер Сити Ньюкаслро бо ҳисоби 4-0 мағлуб кард дар даври 25-уми Премер-лигаи Англия. Қаҳрамони асосии бозӣ Омар Мармуш шуд ки хетрик анҷом дод. Ӯ дар ҳамагӣ 5-умин бозии худ барои даста худро аъло нишон дод ва нишон дод ки ба ҳайати Сити комилан мутобиқ шудааст. Ғайр аз ин, Эдерсон таърих сохт. Дарвозабони бразилӣ ба голи аввали Мармуш паси голӣ дод ва бо ин рекорди Премер-лигаро барои асисто байни дарвозабонҳо шикаст. Акнун дар ҳисоби ӯ 6 партофти голӣ аст ки аз ҳама дарвозабони дигари таърихи АПЛ бештар аст. Сити 4 бозии охир аз 5-тоашро бурд ва ба назар мерасад ки дубора ба формати чемпионӣ баргаштааст. Вале як хабар нохуш аст. Эрлинг Холланд дар ин бозӣ ҷароҳат гирифт. Дар дақиқаи 87 ӯро Матеуш Нунеш иваз кард. Пеш аз ивазшавӣ ӯ зонуи худро нигоҳ медошт. ҳоло саволи асосӣ ин аст: оё ӯ то бозии муқобили Реал дар Лигаи Чемпионҳо 19 феврал шифо меёбад? Чунин Манчестер Ситиро мо кайҳо интизор будем. Дар ин бозӣ ҳамаи чиз буд: суръат, назорати туб, устуворӣ ва тасмимҳои дақиқ. Омар Мармуш оғозе ки беҳтар аз ин намешуд. Хетрик дар 5-умин бозӣ барои клуб маъз ҳамин тавр бояд худро нишон дод. ӯ техникаи аъло, эҷодкорӣ ва назари хуб ба майдон дошт. Акнун маълум аст ки чаро Гвардиола ӯро интихоб кард. Эдерсон дарвозабони таърихӣ, 6 партофти голӣ дар АПЛ, ин рекорди мутлақ байни дарвозабонҳо. ӯ Пол Робинсонро ки 5
асист дошт, паси сар кард. Ин баёнгарӣ он аст ки Эдерсон танҳо як дарвозабон нест, балки як қисми муҳими ҳамлаи Сити аст. Вале масъалаи асосӣ ҷароҳати Холланд. Ӯ аллакай 19 гол дар Премер-лигаи Англия задааст, вале агар ба бозии муқобили Реал соз нашавад, ин барои Сити як талафоти калон мешавад. Муҳимаш даста боз барои ғалаба баргашт. 4 ғалаба дар 5 бозии охир, омодагии беҳтарин пеш аз бозиҳои муҳими Лигаи Чемпионҳо ва Премер-лигаи Англия. Агар Гвардиола тавонад ин сатҳи бозиро нигоҳ дорад, пас Сити боз яке аз довталабони асосии қаҳрамонӣ хоҳад буд. Реал Мадрид боз хол аз даст дод. Дар бозии 24-уми Ла Лига дастаи Карло Анчелотти бар зидди Осасуна 1-1 мусовӣ кард. Дар қисми аввал Килиан Мбаппе ҳисобро кушод, вале баъди танаффус Анте Будимир бо зарбаи пеналти ҳисобро баробар кард. Реал аз дақиқаи 39 бо 10 нафар бозӣ кард, зеро Ҷуд Беллингем корти сурхи мустақим гирифт барои баҳс бо довар. Акнун ӯро метавонанд аз 4 то 12 бозӣ маҳрум кунанд, агар маълум шавад ки вокуниши ӯ таҳқиромез буд. Ин чорумин бозӣ пайи ҳам аст ки Реал аз пеналти гол мехӯрад. Пеш аз ин Леганес, Атлетико ва Манчестер Сити низ ба онҳо аз 11 метрӣ гол зада буданд. Ин натиҷа барои Реал бадтарин силсилаи бозиҳо дар Ла Лига аз соли 2020 аст, вақте ки Зейнедин Зидан сармураббӣ буд. Дар се бозии охир онҳо танҳо 2 хол гирифтанд, мусовӣ бо Атлетико ва Осасуна плюс мағлубият аз Эспаньол 0-1. Аз тарафи дигар Осасуна беҳтарин мавсимашро мегузаронад. Дастаи Висенте Марено аллакай 4 хол аз 2 дастаи бузург Реал ва Барселона гирифтааст. ҳоло онҳо бо 32 хол дар ҷои ҳафтум қарор доранд. Реал бозам хол аз даст дод ва акнун мубориза барои чемпионӣ бозам ҷолибтар мешавад. Аввал аз ҳама Мбаппе. Ӯ 25-мин голи мавсимии худро зад ва ҳамон рекорди Криштиану Роналдо, Род ван Нистерлой ва Роналдои Зубастикро такрор намуд. Аммо ҳатто ин ҳам барои ғалаба басанда набуд. Даста 4 бозӣ пайи ҳам аз пеналти гол мехӯрад ва ин масъалаи ҷиддӣ аст. Масъалаи асосӣ Беллингем. Корти сурх ҳатто агар баҳс ҳам бошад, комилан одилона аст, агар ӯ дар ҳақиқат доварро таҳқир кардааст. Ин аввалин маротиба нест ки Ҷуд бо доварон баҳс мекунад ва асаби худро идора карда наметавонад. ӯ ба ҳамдастҳояш ҳам гоҳ-гоҳ дод мезанад. Агар ӯ худро ислоҳ накунад, бозам корт мегирад ва ҳамон хатоҳоро такрор мекунад. Акнун саволи асосии Анчелотти: чаро танҳо як ивазкунӣ кард? Даста бо 10 нафар бозӣ мекард ва дар пеш бозии Лигаи Чемпионҳо бо Манчестер Сити аст. Бо вуҷуди ин, Анчелотти қариб ки ҳеҷ ивазкунӣ накард. Ҳоло ба ҷадвал нигоҳ мекунем. Агар Барселона ғалаба кунад, Реал ба ҷои дуюм мефарояд. Ҳатто Атлетик Билбао метавонад бо онҳо наздик шавад. Ҳеҷ яке аз дастҳои Ла Лига устувор нест. Ҳама пайи ҳам хол аз даст медиҳад. Агар Реал ба зудӣ ба худ наояд, онҳо на танҳо аз мубориза барои чемпионӣ дур мешаванд, балки ҳатто барои ҷой дар чоргонаи боло мубориза хоҳанд бурд. Бозиҳои оянда ҳалкунандаи мавсим мешаванд. Атлетико имкони ба ҷои аввал баромаданро аз даст дод. Дар бозии 24-уми Ла Лига дастаи Диего Симеоне бо Селта 1-1 мусовӣ кард. Яго Аспас дар дақиқаи 68 бо пеналти ҳисобро кушод, вале Александр Серло дар дақиқаи 81 голи ҷавобиро зад ва Атлетикоро аз бохт наҷот дод. Дар ин бозӣ мадридиё қариб тамоми вақт бо 10 нафар бозӣ карданд, зеро дар дақиқаи 7 Пабло Барриос корти сурх гирифт. Бо вуҷуди кам будани бозингаронашон, онҳо тавонистанд мағлуб нашаванд ва як хол гиранд. Аммо ин натиҷа имкони аввалин шуданро аз дасти Атлетико гирифт. Онҳо аз вазъияти номувофиқи Реал истифода бурда натавонистанд ки бо Осасуна 1-1 мусовӣ кард. ҳоло байни Атлетико ва Реал ҳамон як фарқияти якхоли боқӣ мемонад. Акнун Барселона метавонад ба ҷои аввал барояд. Каталониё аз Реал 3 хол ақиб монданд ва душанбе бо Райо Великано бозӣ мекунанд. Агар онҳо ғалаба кунанд, метавонанд дар ҷадвал мадридиёро аз ҷои аввал поён кунанд, ҳатто агар холаяшон баробар шавад. Атлетико боз як имкони бузургро аз даст дод. Агар онҳо ин бозиро мебурданд, ба ҷои аввал мебаромаданд, зеро Реал низ хол аз даст дод. Лекин боз як бор худро мағлуб карданд. хориҷ шудани Барриос дар дақиқаи 7 ва пеналти эҳтимол дуруст буд, аммо судя бисёр қарорҳои яктарафа гирифт. Камаш 5 бор бозингарони Селта бояд корти зард мегирифтанд, аммо довар чашм пӯшид. Деполро 3 маротиба бо пои ақиб задан, ягон корти зард, аммо вақте ки худи Депол ягон хато кард, зуд корти зард гирифт. Аммо проблемаи асосии Атлетико дар судя нест. Баъзан чунин эҳсос мешавад ки онҳо чизи муҳим надоранд то бо Реал ва Барса рақобат кунанд ва баъд фаҳмидан осон мешавад ки онҳо стратегия надоранд. Агар мехоҳанд чемпион шаванд, чунин бозиҳоро бояд ҳатман бурд кунанд. Вале имрӯз аз ҳама хурсанд Барселона. Агар онҳо Райо Великаноро мағлуб кунанд, ба ҷои аввал мебароянд. Атлетико ба Барса тӯҳфаи калон дод, лекин акнун саволи асосии Каталониё аз ин имконият истифода мебаранд ё ин ки не?
Бавария боз натавонист Байерро мағлуб кунад. Дар бозии 22-ми Бундеслига дастҳо бо ҳисоби 0-0 мусовӣ карданд. Ҳоло мюнхениҳо аллакай 6 бозӣ пайҳам бар зидди Байер ғалаба намекунанд. Бори охир онҳо моҳи сентябри соли 2022 ғолиб омада буданд. Баъди он 3 бохт ва 3 мусовӣ доштанд. Бо вуҷуди ин натиҷа Бавария ҳанӯз дар ҷойи аввал аст. Онҳо бо 55 хол пешсафанд ва Байер бо 47 хол дар ҷойи дуюм қарор дорад. Яъне фосилаи 8 холӣ ҳоло ҳам боқӣ мемонад. Аммо бозӣ барои Бавария хеле заиф буд. Танҳо 2 зарба ба самти дарвоза дар тамоми бозӣ ва ҳатто яктоашам ба чорчӯбаи дарвоза нарасидааст. Дар муқоиса Байер 15 бор ба самти дарвоза зад ки 3 тӯб ба ҳадаф расид. Байер ҳам бештар тӯбро назорат кард 56% зидди 44%. Дар қисми дуюм Бавария комилан бозиро аз даст дод. Байер 70% вақт тӯбро нигоҳ медошт ҳамла мекард, аммо натиҷа ба даст наовард. Гарчанде Бавария ҳоло ҳам пешсаф аст, аммо ин бозӣ нишон дод ки Байер метавонад рақиби ҷиддии онҳо шавад. Агар Хаби Алонсо бо даста бимонад ва бозингарони дуруст бигирад, шояд дар мавсими оянда онҳо барои чемпионӣ мубориза баранд. ин чист Бавария мисли як дастаи лигаи поёнӣ бозӣ кард. ҳеҷ лаҳзаи хатарнок надошт ва ба онҳо танҳо бахт кӯмак кард ки гол нахӯрданд. ҳеҷ зарба ба чорчӯба, ҳамагӣ 2 зарба дар тамоми бозӣ. ин чӣ гуна дастаи чемпионист? Байер мисли дастаи қавитар бозӣ мекард, ҳуҷум мекард, имкониятҳо эҷод менамуд, аммо кам будани дақиқи зарбаҳои онҳоро аз ғалаба боз дошт. Аммо саволи асосӣ, Бавария чӣ хел ҳоло ҳам дар ҷойи аввал аст? онҳо мисли чемпиони ҳақиқӣ бозӣ намекунанд, тактика надоранд ва фақат ба малакаи шахсии бозингаронашон такя мекунанд. ҳамлагарон номуайян, нимҳимоят заиф, вале ҳоло ҳам даста рақиб надорад. Аммо гапи асосӣ ба роҳбарияти Бавария меравад. онҳо бо даста чӣ кор карда истоданд? Дар 2-3 соли охир комилан ҳайати дастаро пурра вайрон карданд. Пулро бисёр харҷ мекунанд, вале қарорҳои беақлона қабул мекунанд. ҷои Фликро бо компанӣ иваз карданд. инро чӣ хел фаҳмем? ҳоло ба эҳтимоли зиёд Бавария боз қаҳрамон мешавад, лекин ин бозӣ нишон дод ки Байер метавонад рақиби ҷиддӣ барои онҳо шавад. Агар Алонсо дастаи худро қавӣ кунад, шояд мавсими оянда мо як муборизаи навро дар Бундеслига бубинем. ба ҳамин тамом бояр дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.